Полосаи дуюм части эфир. Ҳақорати талабора бинем. Ай, муаллима набудай, омадам ои тарафи мактаба, бинам набоша, хе мебуром, мерам. Гуфтум, ки ба мактаба хитоиё сохтияни не б а чӣ ман дошта боша. И роҳи абресим боша, уштуро рафтастиям, намедонам. Салом, папсат. Мамшада куҷо бошад? Ане ин мактаби мамшаҳар. Ҳамя мактаби калонаи сенав сохтагӣ. Иста маша мехона. Охунда кӯдакҳои майда. Муаллимо форма пӯшак шудаям, тамошобин. Аз буром мехоҳам майдаро. Нағзин, созин? О, бачаҳотон чӣ кардам? О, осими. Ҳамсинфои Фармарза. Чизиш. Очаш. Салом, салом, ҳама нав омадага. Гашта мерам, муаллима ин набуд. Ина муассисаи таълимии дӯстии Тоҷикистон ва Хитой. Ҳарчи ҳам Хитой буда, талабао мактабдор шуданд. Ман ин каналтонда колокольчик чиқида набудам, на мебинам, эфир карде, ҳамро гӯш карда ишта будам, бо эфир сашт. Ҳо, и канал минут намераса эфир кардан дар кӯ. Қарақ омадам, бо муаллима нест, мерам обратно. Проблемаҳои мактаб гуфтам. Мактаб се талаба исол мо дорем: китоб, оли пули китоб, муқова, намедонам чӣ. Дилафрӯз мега, мо кондиционер мезанем. Гуфтам, рӯз ман бутен оли намаша. Хона мерӣ? Ҳо, рафтӣ? Маша хон. Эфир чӣ хардӣ, маша? Ӯ чӣ хеле маро омадам бихар. Не, бихар, ман хочу кунҷо. Не, маза надошт, чӣ бихӯрам маза не. Пачки наврӯза кун. Раисҳоро бине. Тамошобино, юбкаҳои гафри дахома мода буд. Ком бро намода шуда. Давраи мактаби хонма ёд кардам. Хӯрда, чизои бамаззара инаҳа раисҳо. Чупа чупа мехӯри наврӯза? Нахоҳам уқа чупа чупса. Ҳеч хали сум кара пушти кашол. Муаллима Дилафрӯз набуда, рафта. Рафта кухи. Куҷо? Намедонам. Буромадай мактаб? Буромад. Баъд ту бира бугӯ, чӣ дар кунам, ма ариза оча менависад, бар бугӯ, шарта очаи ма биёяд. Шефи блогеру мактаб. Бояд ҷашина қад занако чақчақ карда бугӯ. Вақт надора очаи ма. Ягон магазин нест, об харем. Яха. 20 сум, 20 сум мебарӣ, ҳамтари чизо хӯрда хӯрда. Ба кола сер мешӣ. Якам сай дар кӯдакои мо китоб бепул додам. Худ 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 мондам гарма я шеф. Рӯғани. И дарвозаеро бинем. Богатый пуша қадар рӯзаи калон карда, ки одамо хонаша набинам. Бинем хонаша. Мо да интересно хонаи бою. Нав сохта иста буда. Тамошо бинам. Мо да хона. Эхам кошелёк чилоги ма сумкат медозӣ? Гап метен да паш. Рост мегӯм, нахуд ту я шефи шефи шеф блогерура 1800 канала шефша мактаб фарёд кунӣ. Дер каде? Чанд минут дер каде? Баъд телефонта зарядам будильник мо мегӯм, ки мегам, ман намефаҳмам, барои ки мурдахова телевизора мегӯм да чӣ мо. Телевизора таймер да мемонӣ, соати 6 гирон шавақ шамдор, ай беақл, соати 6 да гирон меша, баланд муз-ТВ рамон, соати 6 бедорт мекунам. Салом алейкум, духтаро, иҷа рӯшания яхел ниёта мумкин набинам. Апай хотир дар Ютуб 1 сентябра 2004 заголовок гуфтам, ҳавая тамошо доштум, бечора як кӯдаку. А ӯ соли Николай сира. Худоя, ва исоягӣ бурем. Фақат ҷанг чӣ? Бачаҳо ғам додиам. Дар мактаби шумо румол мумкин аст? Наврӯза нумол, зарина нумол мекуна? Ӯ сол нумол буда. Ӯ сол шаш кас дастимо нумол мекард, и сол 11 кас. Ин майдача сим чанд буша? Сим чанди? Ох, бача ҳало. Бози ҳама мундиқа меша. Какая? Че ниспан? Не ки дар ҳамин қишлоқ, қишлоқ мегумада ҷара ноҳияи Фирдавсиам боша, ҳама қати ҳама қати гав мезанам, а? Дига давлат бошад, кӯдака чи ҳадур симчани. Эх, худо. Мемарем, ай гарминам. Мара мегам, бисёр вақт чима пай хусусият коляска намегирӣ? Ма ята простой барои 500 сум харида будем, барои ягон пармар барем, багажник да мепартофте мерафтем. Ба оча бентен дадодим, ча уже кӯдакҳои ма коляска намешинанд. Коляска ҳайфая мираҳуда. Ҳайфи ҳайфон. Коляска зе битара. Мурғовира барен ша ба ору. Мурғовира зан ша. Фаромар сари мега ки темаи мактаб мурғовӣ чӣ? Очаи тухм дора мега. Қапидем ша, ҳеч тухм надора. Я бантик не бари. Подарка. О, чӣ ту омад уже қад биби? Ман омадам, ай такси омадам. Кам биби? Ям бибиш. Биби дӯстдормуш. Эфир монда. Бибиётона ҳарчи наген. Ё ҳамсинфатиам фармоаша. Не, ай мо мундиқа мо. Wi-Fi шуд наконец. Wi-Fi скуди? Актив пагидам. Ай мо ҳама сини мо. Сета калония ай мо суфи як сини мо мундиқ сини. Ҳамаш мундиқа. Вай, ма да майдуя. Қауф. Қанависте ман дам мебесте. Ака бихӯрм. Дилапа, валейкум салом. Маҳмуд суз, саломатон хуб. Апа, хузи режими кӯдакотон алишта шоу бидор. Ҳо, хеле алишидакс. Дил радиора мон мехези будильник. Маша. Чӣ мега? Радиора мон мега. Радио надорем. А, телефон мега. Апаҷони Замира, апаҷони Дилия, бибита дӯстдорӣ кун дар эфир. О, Наврӯза, бибита дӯстдорӣ кун дар эфир. Э, и духтарш як кӯдак дора бибита. Чӣ да омадия? А, майла, эфир нагӯ, бо авлодои тап нафаҳмам. Хасос. Кай мераванд? Ҳол чанд рӯз меравад лечениёшон? Як ҳафта гуфт, лутфан биби худаше, мо баъди ҳафта бо мерафтам. Гиройлай? Кей? Гиройлай. Воҳ, гафти кофтесте. Э, чӣ қадим Дилафрӯз нарафтӣ? Намедонам, ма дар магазин будам. Очам гад рафта, сар нарафт. Замҷа меқапа интернет? Интернети харски. Тамбалом. Гапчап. Вақт нест. Эфири саҳариё мебурам қати занако, ад баъди соат 10 шаврам ноли мега, эфир надру мега. Да минбари озод мега сухан накун. Мега ҳама бо одамбуна гап мезананд, ту беодоб гап мезанӣ. Короче, одам мегӯянд бесоҳиб кия. Аха, ман беодоб гап назанам, просто ман тони гап занем, ранги ҷанга хиёл мекунам, ки ман ягон ҷангалаем. Открытие ё кай мешавад? Ҷаш дарвоза намекунад, дарвозашон даоҷиша. Апаи Диля, шумо беҳтаринен. Ман як нав шофёр будам, солҳои нав маъша таваллуд шуда буд, 2007 инҷа Гуристон айда. Ҳо, ба инҷа ҳай мекардам. Сави рамонар мегуфт, ки ман мошин мамондагим, биё ба сари ман, мегуфт. Усак ман меомадам да. Сани Гуристон нигоҳ накам, инҷа канали калон буд, нав шуда, инҷа заминои гандум мандум буд. Сини ҷувор ҳай када рӯ ҳамиса чанд метри аст, нигоҳ накарда ҳай мекардам, мерафтам. Қариб чанд бор дар ҷувор мезанам. Э, чӣ баша, я соягӣ нест? Не, хеле хали мо ҳар рӯз мерем. Зонтик гирен. Механданд ту. Чӣ? Танзим. Бентен очадакҷа? Очадакҷа буд? Кадом камбағал буда, заминша хона насохта. Чӣ? Интернет кор накардистай. Манам ина ҳаштод чанд сум да харидам. Баъди истиқлолият соз мешава. Баъди истиқлолият. Агар аймон хеле бошад, ё да квартирант мумкин. Ранги мо бошамо ту соати ма соати духтаро боз мо чой бентина ҷавоб додагим. Не, ихе файродш мекунем. Я ҳафтада я бор биё гуфтем да. Баъд чӣ кардем? Ман ҳама корома мекунам, монтажома мекунам, соати 1 шав бекор мешавам. Ба музикальный центр мемонам, воршома мекунам. Фаҳмидед? Як шав. Эва, мурдиме. Кум дарахт ҳам нест, ҳамҷа дарахт нест, ки ҳамёрам буридам. Нақум дарахтро бибурӣ. Ҳо, дара рафтеста. Наму кадоме буда, арча дорам, катаям салқинай тамом. Ближайший дарахт. Гармии худмон нағз намебинам, поч болои почаҳо месӯза гуфта ғурғур карда мерафтам ягон ҷо. Ҳолам нарасе рафтам, маълима набуд. Бо омадам. Аз саҳар борон. Чва? Ҳичи нахӯре мегам, пул наёрен мегам. Обратно рафтеста, маълима набуда. Муаллима нест, о куҷи рафтай муаллима? Салом, салом, ма дай торикӣ намебинам, наистаги шура офтоб рӯшанӣ дора. Ҳа, день рождения дор. Табрик, день рождения. Чанд сола шудӣ? Чени шараф ши? Я шараф майда буда, я? Хай ма ту да тамрӯғои рӯй мекунам калончик. Эх ту. А, ина инҷа дарахто тамом. Зур, ана миё калон шаванд чанд қаса. Не, калон шаванд мегӯм. Бо усус салқин шидан мегира. Тез ра гарде, инам тамиё ки шумо 10 соата мерасе. Фусфусако, ма шумо да фарбем давист. Напурсе, занг мезанам, шаку телефоноша кишта. Диля қарздор, хонаш 10 бор раҳмоналӣ мерава, занаш мебура, мега: «Нестай, нестай». Хай, бугӯш, мега: «Мо омадем, мо ҳам қарздорем». Ай одамо, ман ба амеди ҳамон шудам, Опела фурӯхтум да, ақам Опел қати мегаштум, кор ҳал мешавад гуфта. Ман камонда шудам, ки насиб. Хай, моҳҳои дигар ягон кор мекунем. Вай, нянкама шуш Мерседес сечка да ҳавлишай, бачаш мега: «Ина мера биги, ба пулша мети». 3-4 моҳда не, ахм 3-4 моҳда тим ягон мошин дига мегирам. Не, нахӯрдем, бовар мекунед, дар даҳамон назадем. Ана очамда бурдем, очам ки: «Ман намехӯрам ира». Ҳамта мондем, ба хоҳари манижа омада, айхалдин ки очамшон бурда, мо ягон кас нахӯрда. Маша, чо магазин махамши ахсо намозхонӣ охоли барвақт сайку намозда. Намози ҷумъа скоро. Мефкум эфир кунам, хушам надодаст. Аз худам дар хона танҳо, бачаҳо дар мактаб, дам гирифта шиштам. Ҳамонро мегӯм: кошки намефурӯхти ҳо. Агар ки ман ӯро намефурӯхтум, диля, мисол, намефурдак, ман мози ба ягон моҳ пас мефурӯхтум, дар болош уже пулоро мемондум, дигаша мегирифтам. Ихе ҳам пул бебаракат шуд, ҳам бемошин. Ой, иҷада шида ушам камай маша, як кола бра бихар, ях бошане ки наврӯза у амакита амакит омад. Чуа? Чуа? Вай, чӣ намегам, маршировка намера. Бура, маша, тез меа, кола ях бихар. Арси кола во хеле андак пандак нахарӣ. Визиқ шудам, куштаица чия да баъд монзад ҳавлина чиркин мекунанд, бовар мекунем, успеть намекунем. Ай, ов шапира насосо хушрӯ кор надоранд, безори ҷон мокар. Иша рӯз день рождения Зарина дига дилшо нашид, ки чера макун день рождения идимода бареша бантик нета гарданаш баре. Макар дур бошад, кӯдако бечора қино дар ираҳо, кӯдако ҳо попӯшӣ, фақат попӯшӣ. Маша безеб мепӯша, ана фақат попӯшӣ алишкинӣ. Вай, иқа гарма, намедонӣ ба куҷо рафтем. Ман намоз ҷумъа рафтистиям, майда майда. Ами маҳалла зурая, хеле чисто тоҷикский. Дар ҷумъа мебинӣ, одамо намоз рафтистиям. Ҳозир яка пеш бозуртар буд, аз зона мефаҳмиди, ай мачитои наздик. Аз зона намефаҳмӣ, кору тайрӯи азон мекардида. Овозакош дар видео мо дар ютуб. Привет, мавло мега, чӣ кишташа. Короче, рӯз хобдум, тамошобино. Аки ҷамъ хидиёр. История нақл кардаги ада медонӣ. Инҷа бестум то омадани кулара. Ба, короче, хоб будум, духтаро, рӯзи 3 рӯз пеш буд. Яке хоб бедор шудум. Ҳамсоямона хоб дидам да. Барам налефтум. Ҳам медонӣ ма чӣ хоб дидам? Чӣ мега? Гуфтам, ҳамсояра хоб дидам ҷумъа. Номуш ҷумъа гуфтам. Ма ҷумъара хоб дидам. Гуфтам, чӣ гап боша? Ҳамсоя чӣ дар хоби ма даромадай? Бе ҳеҷ ма ягон одама хоб намебинам да, ягон чиз связанный бе. Баъд мега, чӣ шуда? Гуфтам, хобдум ки рӯ парои хона чам сӯхтаиста. Гуфтам, ҷумъа ҳамҷода недовольный, гуфтам, хеле хобдам. Рамонали мега, очат зачи хонаш сӯхта? Дафшаи хоби ма чета связанный қади ҷумъая мегум. Қади очам не, лицои ҷумъара ма дидестам. Э, дафша мега, қати хобод. Ҷумъа, тамошобинам, ама ҳамсоя ки бачаш я бачаша кишт ку. Куштори бераҳмона. Баъд хулоса, тамошобина, вай кардум, номаш ча? Чува я литра харидӣ? Ҳозир мегум, ма чува ҷумъара хоб дидам. Бо ях мехӯрӣ. Ба, короче, тамошобино, нигоҳ кунем. Медонам, монуш 10 сум, ама дар ҷош. Салом, сабрсози тенҷи. Созум. Таншонча ёд кардам тона. Э, вой, дар ҳами гармӣ 59 ҳаст. Не, 59, 124 ай маълим мактабтон? Чанд ай мактабтон? 124 шуд, ноҳияи Фирдавсӣ али шид. Короче, тамошобинам, ман ба мегӯям, ки худо, чо май мардака хондам. Раст медорам, интернетам векшом, духтарои танасега. Суде, короче, суд шид. Ҳами, короче, бачаи ҳаму 20 сол гирифт. Реально чӣ хешида ҳамаш навистагӣ. И чизое ки мо гуфтем, барои мошин шида буда, и хеле тамоман барои дигар чӣ шида буда. Тамошобино, ҳами куштор. Барои чӣ шида, дар статьяи Азия Плюс навистагӣ буд, ки ҳамин бачаак 20 сол барои куштори акаш гирифтай. Ҳодиса ҳам хешида. Бачаак ай облава гирехта, дар дигар ҷо ба ҷо буда, одамкуш. Иш боша дар хона. Оташ кам кам арақ мехӯрдай. И бача оташа пеш кардай хона. Ҳамун Рамазон, одаме ки мурдагия. Рамазон оташа пеш кардай хона, вай фаҳмида, ки оташа пеш кардай. Иш шави омадай, киштай, рафтай. Нимқа ҳодиса рӯй дода будай. Барое ки отаи вай арақ хӯр гуфта, отай мана сир кард гуфта, и шави омада, иша кишта рафта. На пул, на мол, на ҳичи. Варианти суд, суданам хеле. И мактаби гӯбта охи. Ҳо, мактаби гӯбта ине ки уже рақами 59 неста гӯбта, аммо вайда Фирдавсида дуромад, мактаби рақамша дига кардам. Э, кишма хандра кади ӯ мошенница хосият, ӯ сурати сумора дида, то ҳозира хандам бас намеша. Сурати сумора роӣ карда. Бо изо накашида видеоша гавзаниша бинем хе. Бамба! Ман мурм ё ту мурдасти? Ма ай ту қарздор набошум. Э, куҷо давида шуде бо? Сақ буд додам, буд давидан да. Номи каналаш як аст нависта. Помойка. Номи каналаш Асмои Ноза, ай тарсша. Дурӯға хеле одамо гуфтиян, ки канал чӯ дар канали худат видео накардӣ? Каналам кор намекунад, рӯш раст ё мекунад. Каналаш дамтарӣ накарда, ки ман каналаша жал бароӣ накунам, маҳкам нашава. Не ки ман ҳоли жал бароиш намекунам. Ман одами пухтаям, ту оли одам ҷамъ ку, ҳаздор ку, монетизатсия ку. Ана ба ман каналта маҳкам мекунам. Ҳозир бессмысленно ман канали тура маҳкам кунам барои 4000 рубле, ки ту реклама харидӣ. Бугум, ки ё 4000 рубл сӯхт. Мест. Сози тенҷи. Беспощадный мешава, кай ту канал монетизатсияш гирон мешава. Помойка. Ба ма канали тура маҳкам мекунам, иншаллоҳ. Бо хости худо канали ту маҳкам мешава. Нафасам гирифте. Апахчад аниқ ҳамин додарш вай аниқ буд, ҳамун замон аниқ буд духтаро. Садов куҷо фираки? Дром ҷонак. Намеканаш чи ҳар бега пеш ҳалои фир мекунад. Ҳамура бугу сабр. Немита и духтаро дарам мешинан гав зада, баъд мешав хонада мерасам. Короче, инам хеле куштор бераҳмона намтари 20 сол гирифта суд, 20 сол додаш. Бева рафта чашмиш нишон метим ба ӯ кош ман набудам чанқа. Кришай ма пайдо шид сабр бушканаш. Бушкан резашка. Фаҳмидӣ? Ассалому алейкум, Расул Латипов. Соягӣ ҳарче ёфтем. Номи каналаш Асмои Ноз. Оли жалбашро намекунем. Монетизатсияш гирон шид. Сабр собун таброр. О, вай мегам, сабр мегам, я собун дорум, мебине. Чӣ собун дошта бошам, мо ҳайронем. Ӯ чиро дар назар дошт? Ҳама ҳайрон ки собун, яъне чиро дар назар доштӣ ки мо мебинем? Ҳам хеле. Вай номшам мо собуни 150 сума мондагӣ. Э боя ина хона ҳам куштори бераҳмона тамошобино. Ина мошинакшон бесоиб мон, я некси доштан. Ина хонаҳакшон. Ҳеҷ ка неста, очаш кордай, оташ кордай. Ина дарвозашон. Қоқш дар хонашон. Даричашон даже ба як сим ристай. Чикам хона, чика дар маҳаллаи мо нек намедурояд. Собуна парта. Номи каналш ман блогер Сабр. Чӣ мо номи каналша? Пақса барои шумо видео када. Ҳо! Весь дунё дина тамошо кард, наде? Ман лайка мондум рафтам. Майли. Духтар симчанда, Селимҷон дар мактаб худо духтарам духтар симчанда. Селим ман як гала синфи ду дорум, синфи се дорум, синфи ҳашт. Ҳеҷ ки нест дар ҳавшон, ҳеҷ ка нест. Ина як кӯчаи Нянкай, а мошина ди амҷо хонаи Нянкай. Ҳамин кӯчаи хумон. Ака амҷо эфир кардан мегирем дар бекорим. Минутои амира пур кунем нахарем. Минут. Ини ду параболический антенна масул анти Николай. И хонаи ҳамсоям ки ковид шид мурд ку. Ковид и хони рухшон. Ангуру омона бине ҳама ҳамсоя омадан чиндан. Инқа пури ангур. Бавис шидяна? Ҳамара мегум ки ангур дар кора ҳеҷ када. Ҳеҷ када ангур дар кор нест. Поппи поппи. Вайфай гирон шуда гар. Уи, ина ба мегам ки тира чуа сир. Ина тамошобино, ина ма чуайра сир мекунам, ина. Ина, ина ма чуайра даф мекунам ай хона. Эй, хона! Оча кухни. Худо нолад. Барои нами ма ира даф мекунам. Ай пишун. Шараф ту дар ҳамин хонаи шишта нигоҳ када ҳамин дуромада. Фатишко хай ма ба вайфай эфир сартимам.